салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. оғози мавсим барои каталониҳо хуб гузашт. Ханси Флик нишон дода истодааст ки Барселона новаста ба мушкилоти имрӯзааш метавонад барои ҷомҳо рақобатпазир бошад. Дар Ла Лига даста натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст, вале акнун марҳилаи мушкил фаро мерасад, чунки даста бозиҳои худро дар Лигаи Чемпионҳо низ шурӯъ мекунад. Нилнориҳо бо ҳайати худ аллакай озими Монако шуданд то бо ин даста шоми имрӯз рақобати худро доир кунанд. мо тасмим гирифтем пеш аз бозӣ маълумотҳои лозимаро манзури шумо кунем ва бинем ки шонси Барса барои ғалаба чӣ хел аст. ҳамзамон ба суханони Ханси Флик гӯш медиҳем ки омодагии дастаро чӣ хел баҳо медиҳад. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. Лигаи Чемпионҳо ҳамеша бозиҳои ҷолибро манзури мухлисон менамояд. Рақобатҳо дар ин мусобиқа ҳамеша шадид ва сермухлис мегузаранд. шумо бошад тамошои ин бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар карда метавонед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшовканори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад дар аввалин пардохт то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. шоми имрӯз дастаи Барселона дар доираи бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бо Монегаскои Монако рақобат мекунад. ин бозӣ бо назардошти оғози таъсирбахши ҳарду даста дар мавсими имсола хело ҷолиб хоҳад буд. чаро? ҳозир ҳамаашро гуфта мегузарем. Барселона таҳти роҳбарии сармураббии наваш Ханси Флик хело боэътимод ба назар мерасад. даста мавсими имсоларо бо боварӣ оғоз кард ва дар аввалин бозиҳои худ ҳеҷ имтиёзеро аз даст надодааст. дар дербии Каталония бо Жирона Барса бо ҳисоби 4-1 ғалабаи амиқ ба даст овард ва пеш аз он бошад Валидолидро бо ҳисоби 7-0 шикаст доданд. дар ҳар 5 бозии аввал нилнориҳо на камтар аз 3 гол заданд ки ин потенсиали амиқи ҳуҷумро нишон медиҳад. Левандовски, Ямал ва дигар ситораҳо дар ҳайат ҳастанд ки бо вуҷуди мушкилот дар ҳимоя ва нимҳимоя метавонанд ба натиҷаҳои даста таъсиррасон шаванд. Монако таҳти роҳбарии Ади Хютер низ натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст. ин даста дар марҳилаи аслӣ дар Лигаи Чемпионҳо пас аз чандин нокомиҳои пайдарпай дубора худро нишон додан мехоҳад. Монако мавсими Лигаи 1-ро бо 3 ғалаба ва 1 мусовӣ оғоз кард. дар охирин бозии худ онҳо Осеро бо ҳисоби 3-0 шикаст доданд ки ин омодагии онҳоро барои ғалаба бо истифода аз контрҳуҷумҳо нишон медиҳад. дар ҳайат чунин бозингарони хатарнок ба монанди Галавин, Эмболо ва дигар бозингарони ҷавони бо маҳорат вуҷуд доранд. Ханси Флик дар пресс-конференсия пеш аз бозӣ ишора намуд ки дастаҳои бузург ба монанди Барса хостори қаҳрамон шудан дар мусобиқаҳои бузург ҳастанд ва Лигаи Чемпионҳо беҳтарин мусобиқа дар ҷаҳон аст. мо бояд омода бошем то бо беҳтарин дастаҳо бозӣ кунем, аммо агар ту ба рақибон 100% диққат равона накунӣ, ин мусобиқа ҷои ту нест. дар бозии охир мо тарафҳои мусбати Монакоро дидем. онҳо дар муҳофиза хело хуб кор мекунанд. ба мо итминон ва консентратсия лозим аст то ҳамаи мавқеъҳоро пушем ва ҳамлаҳоро созмон диҳем. мо нақшаи муайян дорем ки чӣ гуна инро анҷом диҳем ва ман умедворам ки ҳама чиз хуб пеш меравад. хулосаи гап, ин бозӣ интизориҳои тамошобинонро бароварда мекунад ва ҳарду даста метавонанд бозии ҷолибу диданӣ пешниҳод кунанд. Барселона барои тасдиқи амбитсияҳои худ дар Лигаи Чемпионҳо кӯшиш мекунад, дар ҳоле ки Монако талош дорад рақиби худро ноком кунад ва нерӯи худро дар арсаи байналмилалӣ нишон диҳад. кадом даста метавонад худро беҳтар нишон диҳад ва ғалаба кунад? шоми имрӯз ин савол ҷавоби худро пайдо мекунад. шумо бошад обуна шуда сари вақт дар ҷараёни навгониҳо бимонед. то боздид дӯстон.